базми наврӯзии сокинони ҷамоати шаҳраки кирви ноҳияи вахш дар варзишгоҳи марказии ҷамоати шаҳрак бо иштироки хурду бузург аз маҳаллу деҳоти ҳудуди ин ҷамоати шаҳрак доир гашт. ҳамчун анъана аҳли ҳунари ҷамоати мазкур маҳсули ҳунарҳои мардумӣ, таому хӯришҳои миллӣ, нону кулчаҳои лазиз ва даҳон номгӯи анвои истеъмолиро бо умеди фаровонии сол баракати дони киштаи марди барзгар ба намоиш гузоштанд. воқеан боиси зикр аст ки ҷашни наврӯзи байналмилалӣ наврӯз рӯзи нав, оғози соли нав, айёми зебоии баҳор аст, ки ба дилҳо сурур ва шодиву фараҳ мебахшад. наврӯз иди зебои баҳорро аҳли базмгоҳ ба ҳамдигар табрик мегуфтанд. намояндаи мақомоти иҷроияи ноҳия ва раиси ҷамоати шаҳраки киров аҳли иштирокдорони базми ҷамшедиро бо фаро расидани наврӯзи хуҷастапай шодбош гуфтанд. зикр гашт ки ҷашни наврӯз қадимтарин ва пойдортарин маросими умумихалқии мардуми шарқ хусусан тоҷикон аст, ки аз замонҳои хело қадим боқӣ монда то ба имрӯз идома меёбад. омади баҳори нозанин ва наврӯзи оламафрӯзро мардуми мо бо беқарориҳои зиёд интизорӣ кашида бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва риояи анъанаҳои қадимаи ниёгон таҷлил месозанд. наврӯз иди зебоӣ, накӯӣ, бахшоиши гуноҳҳо ва ҷашни умеду орзуҳост. лозим ба ёдоварист ки ҷашни наврӯз иди қадимаву бостонӣ буда аз расму оин ва анъанаҳо бой аст. дар ин рӯз як зумра анъанаҳо аз ҷониби хурду бузург иҷро мегардад. гулдухтарон кокулбофӣ мекунанду ба чашму абрувони худ сурмаву усма мекашанду ба мисоли гулҳои баҳорӣ худро зинат медиҳанд. он ба гӯштингирӣ нерӯсанҷӣ мепардозанду наврасон байни ҳам бозиҳои чиликдангалу буҷулбозӣ мекунанд. асптозиву аспсаворӣ низ дар ин айём хушоянд аст. дар қисмати фарҳангӣ базми наврӯзӣ сокинон хурду бузурги деҳаву маҳаллаҳои ҳудуди ҷамоати шаҳрак шодию фараҳмандӣ намуда шеъру таронахонӣ намуданд. ҷашни наврӯзи байналмилалиро сокинони ҷамоати шаҳраки киров бо шукӯҳу шаҳомати хос ва шукргузорӣ аз соҳибистиқлолии тоҷикистони азиз, ки дар эҳьё шудани ин ҷашни ниёгон нақши муассир дорад, истиқбол намуданд.